Исои Наҷмиддин қарор доред. Инак бахши номаҳо. Як нафар бародар ба мо нома навиштааст. Кошки сезан намегирифтам. Ассалом бародарону хонандаҳо. Мебинам, ки зиёд инҷо рози худро менависед. Ман ҳам навиштаниям, аммо на барои масхара, ки баъд маро хандед, балки барои он ки дигарон ибрат гиранд. Ман соҳиби оилаи обод будам. Аз булҳавасӣ тасодуфан бо духтари ҳамкорам муносибати ошиқона пайдо карда, ӯро бо таври пинҳонӣ зани дуюм кардам. Баъд дасткор аз соати 17:00 то 22:00 дар хонаи зани дуюмам будам. Хаставу хоболуд ба хона меомадам. ҳамсари якумам, ки хеле доно буд, гуфт, ки ба хиёнатат, яъне ӯ зуд пай бурду гуфт, ки ба гуноҳам қоил шавам. Ман қоил шудаму зорияш кардам, ки маро напартояд. ҳамсарам гуфт, ки агар бо ман зиндагӣ хоҳӣ, аз баҳри зани дуюм мебароӣ. Не гуфтам. ҳамин тавр дузана мондам. Зани якумам акнун ба ҷои корам занг зада мегӯяд, ки ин биёру он биёр. Зани дуюмам талаб дорад, ки ӯро барои тавбат ба ягон курорт фиристам. хулас аз ҷанҷоли ҳарду сахт ба танг омадам. аз ҳардуш пинҳонӣ занг гирифтам. Як шавҳар мурдаро. Инам аввал хапак буд. аввал худро меҳрубон нишон медод, худро берашк нишон медод. зани якумам, ки духтари хондагии доно аст, кофта омада бо зани дуюмам дугона мешаваду савум занамро кофтанӣ меоянд. зани савумро ду каса хуб ҳақорат карда баромада мераванд. акнун ҳарду талаб доранд, ки барояшон алоҳида хона дар шаҳр харам, вагарна сезанагиамро ба идораҳои дахлдор менависанд. ҳардуш дугона апаву хоҳар. Ман рӯсиё. зани сеюм маро пеш кард. аз зан аллергия пайдо кардам. сахт пушаймонам. хеле мушкил байни се купрук буданд. хато бошад узр, фақат нахандед. бо салом мухлис. Камол. дӯстони азиз, ин мактубе буд, ки одами реалӣ ба мо як нафар додарак навиштааст ва аз шумо хоҳишмандам, ки фикрҳои худро яъне дар комментария нависед. ба ин монанд агар воқеа дида бошед метавонед нависед. дар бораи худатон нависед. мо номаи шуморо инҷо мегузорем. номатонро аноним на. бо мо бошед ва дар комментария фикрҳои шуморо интизорам.